Гуфтан баъд аз шарик овардан ба Худо, яъне баъд аз кофир шудан, мушрик шудан, ягон гуноҳи бузургтар аз зинокорӣ нест. Ягон гуноҳи бузургтар аз ин нест, ки як инсон як обша, нутфаша дар раҳме мерезона, ки барош ҳалол нест. Мисли ин ҷавонҳое, ки имрӯз дар хонаҳои мардум медароянд, рӯшун сиёҳ, бадбахтора. Ягон гуноҳ бузургтар аз ин нест, бародари азиз. Аз ҳама бузургтарин гуноҳ, пайғамбари бузургвор гуфтанд, баъд аз шарик овардан ба Худо, ин чӣ ҳаст? Зино ҳаст. Яъне ба як зане, ки мутаассифона имрӯз баъзе занҳои шавҳардорам дар ин роҳи фаҳшо бад баромаданд. Як рӯз як бародари назди ман омад, шикоят кард, гуфт: «Ҳазрат, аз занам», гуфт, «ҷудо шудем, се фарзанд дорам». Сабабаш чӣ? Сабабаш, гуфт, зани ман аз рӯи телефони бадбахт ба як шахс суҳбат карда, ӯ шахсият ба ин